кӯдаконашро гирифта хурсанду шод ба ошхонаи миллие даромад.
ки ҳабиб дар назди занаш мисли барги бед меларзид. зориву илтимосаш мекард ки маро шарманда накун. чунин гапзании ҳабиб
наздиконашро бо ҳар баҳона суханҳои ноҷо мегуфту дили ҳамаро меранҷонид. аммо то ҳоло носир намедонист ки ҳамон вақт ҳамсараш лайло гуноҳе надошт. дилафрӯз ба кампир салом доду саломатиашро пурсон шуд. кампир ба келинаш нигариста пурсид: ин духтар кӣ аст? ин духтари зебо набиратон Дилафрӯз, духтари Носирҷон аст. Эҳа, писаронаш пайдо шуда омаданд, акнун духтарашам омад. ҳушёр шав келин, ки боз очаҷонаш наояд, вагарна шавҳаратро аз даст медиҳӣ. фаҳмидӣ? ҳаргиз ин хел гапро нагӯед. модари ман ғурур дорад ва ҳеҷ гоҳ ба назди он марде ки замоне ӯро бо кӯдакони кӯчакаш пеш кардааст барнамегардад. фаҳмидед? гуфт Дилафрӯз. охир Носир аст. вай кампирҷанҷолӣ ҳоло онҳоро чунон безор кунад ки худашон бахшиш пурсида ба назд